салому алейкум дӯстон. хеле ҷда мо қадди шумо нархномаи телефонҳоро нагуфтем. Ана ин видео бошад нархномаи ҳама телефонро гуфта мегзарем ва пеши видео бошад дар видео ата лайк мемонем, дар канал обуна шуда мемонем ва подписчикои канали мо бошад 18000 шид. ба ҳаматон раҳмат ки моро поддержка мекунем ва рӯи харидам бошад раҳмати калом ба ҳаматон моро боварӣ мекунем, ай магазини мо телефон харидорӣ мекунем ва касоне ки ай магазини мо телефон харидорӣ мекунад ба нархи арзон ва якта дига подаркаи зард астай. сарчаи видео да шумо да гуфта гузарам, чӣ хале телефон харидорӣ мекунем фарқ надорад, якта подаркаи зард аста. агар ки дар дига шаҳрҳои Россия ҳам бошен, ба дар Москва ҳам бошен, адреси мо метро Бутырская выходи 4 торговый центр Зелёни, метавонед адреси мо биёед магазин Риафон реални бинен, ай пеш хитон телефонҳоро бигирен. Ну уже хитон шортсора дида медонем ки клиентҳои мо чӣ телефон харидорӣ мекунанд, ба почта бошанд ва ё ба WhatsApp занг мезананд, боварӣ карда ай мо харидорӣ мекунанд ба WhatsApp ва ба видеозвонок карда шарикошона мегиранд. Дадри подаркаҳошон бошад чӣ аста? Наушникҳои беспроводной, дута телефон ва дар ҷа бошад соатҳо, машинка универсални, наушникҳои калон. Короче, почти чизое ки шумо да дар кора, ҳам хали чизо аста, повербанкҳои 10000 мача, ҳам барои курьерро дар кора, не только барои курьерро, ба ҳама одамо дар кора, ҳами повербанки 10000 мача ё 20000 мача ё ки наушникҳои беспроводной, ҳам чизое ки шумо да дар кора, ҳам чиза дадри подарка мондагем барои заказ. Номеро дар рӯи экран заказ кунед магазини мо, ҳамаш реальния, магазин Риафон, ҳама телефонош реальния ва доставка бошад ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонед. Биёбрат камерата ма худам нархоша мегӯм. ва дар ҷа бошад Samsung аста дар якум витрина. Samsung A05 памяти 4/64 тага 10000 рубл, 1990 рубл, 5 мегапиксел камера дорад. A05s аста ки 10990 рубл, памяти 64 тага бо i05 бошад 05s ба қувватарака, памяти 64 тагаи ва памяти 128 тага 4/128 12500 рубла. Samsung A14 як сол шид набудами телефон боз овардем, Android 13 ва бо ин телефон бошад 128 тага 11500 рубла. A15 се расветка қатъи 4/128 тагаш 14490 рубл ва ранги сиёҳ ва ранги yellow чи кабудш аста. ин телефонҳо бошад оз Samsung нархаш камтар хесеса барои чӣ ки Samsung A56 ё A16 A05 бошад A06 ҳам моделҳои навш мебурояд, ҳамин сабаб телефон камтар қимат мешавад ва вақте ки телефони мисол A05 бошад A06 бурояд, баъд Samsung-ои A05 A15 бошад ё камтар бо арзон мешавад. ҳамин сабаб ози нархошон хестагия. 2 ҳафта пеш ҳамин телефон дар нархи 12500 рубл буд, ози нархш бошад 14500 рубл, 2000 хеста. ҳамин телефон мо да қимат омадан морам масада мо нарша камтар қимат мекунем, ҳамин сабаб телефон қимата. ва иҷара бошад Samsung-ои A25 памяти 6/128 18500 рубла, Samsung A25 8/56 21500 рубла, Samsung A35 қатъи A55 дар дурёв кор мекунад, оперативка 8/56 26500 рубла, Samsung A55 8/56 31990 рубл, памяти 8/56 ҳамин рӯз телефон 500 рубл арзон шид, нархи масалан 1 соат 2 соат пешинаш бошад 32500 рубл буд. ва дар ин витринаш бошад Redmi аста, Redmi A3 аста, памяти 3/64 тага 7500 рубл сар мешавад. Телефонои буҷетни дадри коробка даъвата бистра зарядка хиша дорад. ранги сафед 64 тага 7500 рубл. Телефонои Itel 70 уже легендарни, ҳамин магазин Риафон ҳам бисёр фурӯхтагии Itel 70 мешавад. памяти 256 тага 8990 рубл, ранги сабзш, сиёҳш ва зардш. Redmi A3 моделҳои нав, Redmi 13 моделҳои нав 4990 рубл, памяти 128 тага ва иҷа бошад телефони Realme Note 50 7500 рубл сар мешавад. Realme S61 памяти 128 тага 10500 рубл ва ранги голдш 856 тагаш бошад 11990 рубл. Телефонҳое ки дар аксия рафтесанд то 7 октябр метавонед харидорӣ кунед. якта телефон ва якта дига подарка доставка карда метавонем. Дар Россия бошад 300 рубл ва Москва то метро доставка, Тоҷикистон бошад
то ба ҳама вилоятҳо то душанбе 700 рубл. Баъди вай бошад ба такси равон то мекунем. Телефони Redmi 12 памяти 4/28 10500 рубл ва ранги сиёҳ ва кабудш мешавад 856 11990 рубл. Poco S65 2023 бромадаги телефон почти 1 сол шудааст ин телефона 10990 ну январи бромада буд ин телефон да 8 моҳ шудааст. ва ана бошад телефони нав Realme телефони 2023 Redmi Note 12S памяти 6/28 нархаш 14990 рубл. Телефоне ки дар аксия бо рафтаистан қатиями Redmi 12 то 7 октябра. Note 13 памяти 8/28 14990 рубл. Нархи пешнаш бошад ба 15500 рубл ва памяти 8/56 гаш кабуд ва сиёҳ аст. Ну ранги сабз ҳам мешавад ранги ё ва 8/56 бошад 17500 рубл буд ба нархи 15500 рубл. 10000 рубл арзон як рӯза яхи одамо да як рӯза рӯзи коришона мақсад ҳамин қадр телефон арзон мешавад. Барои ҳавар дар ин пара бошад телеграм канали мо, телеграм канали мо бошад Realphone Москва ёки дар описани ссилкаша мондагием бигзарен. нархномаи ҳама телефонҳо мешавад қатъи суратҳошон метавонед ҳар рӯзаша бинед чи телефон дар аксия бо дар WhatsApp дар номерои рекламдаги алоқа буроед шумо да подробни мефаҳмонад чи телефонҳо дар аксия гап занед. ака бугӯям мо да ё додар бошад майда бошад шумо гап занед ки ҳам телефонотон дар кадом телефонотон ҳозир дар аксия рафтаист шумо да дар WhatsApp подробни мефаҳмонад кадом телефонҳо ҳозир барои шумо арзонанд. ва ҷа бошад телефонҳои Tecno Spark аст. Tecno Spark Go 2024 памяти 64 7,500 рубл сар мешавад. моделҳои навш омадаги ай телефонҳои Tecno Go 1 ва памяти 64 8990 рубл. дар комплектаи телефонҳои Tecno бошад қатъи Infinix ҳама чиз мешавад ва нархошон ҳозир гуфта мегзарем. Tecno Spark Go 1 памяти 64 бошад 9500 рубл ва ҳозир гуфта мегзарам кадоме ки ҳозир ин видеоро дидем кадом телефон ки шумо да маъқул шид просто дар WhatsApp дар рӯи экрамдаги да алоқа мебуроед суратша равон мекунед шумо да подробни бо информатсияша гуфта мегзарад ва памяти 128 бошад 10500 рубл. Tecno Spark 20 памяти 8/28 11500 рубл ранги сафед дошт ва телефони Tecno Spark 20 Pro 8/56 15500 рубл. Tecno Spark 20 Pro Plus аввално экраш гаштаги стекло чихоли хиша дорад ва 33 Вт турбо зарядка 18990 рубл. Infinix Zero C памяти 8/56 ранги сабзаш 18500 рубл 19500 буд. ин телефонам ҳоз дар аксия рафтаист. Honor X9B 8/56 25500 рубл. Infinix Note Chill Pro 70 Вт турбо зарядка дорад. яхе телефонҳо хеле бистра заряд турбо зарядка надорад. нархи бошад 22990 рубл ва иҷада бошад телефони Tecno Neo 6 33 Вт турбо зарядка дорад. нархш бошад 16990 рубл. кам метавонӣ игра бозӣ кунӣ. ва иҷа бошад Infinix Smart 8 Pro 64 8990 рубл. ва иҷа бошад телефони Smart 8 Pro памяти 4/256 11500 рубл. Smart 8 Plus 4/28 ранги сафед дошт ва 10500 рубл ва иниш бошад ранги сиёҳош ва Infinix Smart 8 Plus аиш 4/28 10500 рубл. Infinix Note CI 8/56 13500 рубл ва дар ҷаб поён бошад Smart часиё аст электрони 2500 рубл 10300 рубл сар мешавад. нархошон метавонед заказ кунед ё дар номерои рекламдаги алоқа буроед шумо да мефаҳмонад. ин дута телефон шумо да гуфта нагузаштем. телефони Redmi Note 13 Pro 12 ба 512 гаш 25500 рубл 8/56 бошад. нархаш 22500 рубл ва телефони игравои Poco X6 Pro 12 ба 512 29990 рубл. дар ин пара бошад чихоло аст барои iPhone, Android ва дар боло наушникҳо проводной беспроводной ҳамаш аст. ва гуфта гузарам дар рӯзои ҷумъа стекло чихол дар магазини Realphone подарка аст. ин дута планшет дига X19 Pro барои фарзандотон метавонед харидорӣ кунед.
10000 мач батарейка дорад, клавиатура, мышка хиша дорад, наушники беспроводной, бо чӣ дорад дариҷа? Пленка запасной барои экранаш ва нишам бошад M68 Pro ном дорад. Ирам бошад нархи 6500 рубл қати X19 Pro. ва дариҷа бошад Real Avia компания. Real Avia дар номерои рекламдагӣ 925 371 0388. Акай Ҳусейн чӣ хеле бекорӣ? Ягота нест? Акай Ҳусейн ҳозир қати клинг абзаиста қати WhatsApp шуморо метавонед дар номерои рӯи экрамдагӣ да алоқа бироед. Шумо да подробне Акай Ҳусейн мефаҳманд ки киҷо да арзонтара ка ба киҷо бренд ё граниса агар броен Акай Ҳусейн қати алоқа мероед дар номерои рӯи экрамдагӣ 925 371 0388. ва дар инҷа бошад мошинкаҳо аст барои мӯи сарпаскинӣ. Дар инҷа бошад наушникҳои беспроводной 1500 рубл сар мешавад ва то 2700 рубла ду параста дар инҷаш ва ё бошад беспроводной, резиндор, березин ҳамаш аста. Саломату хонаобод бошен. Касоне ки то охири видео тамошо кардагиянд раҳмат ва нархҳои телефонҳо гуфта гузаштем ҳамаша ва саломату хонаобод бошен.